тоҷикистон боз дар сафи кишварҳои саркӯбгару пӯшида қарор гирифт. созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ҳеҷ барномае барои ҳалли мушкилоти марзии тоҷикистону қирғизистон надоштааст. толибон барои аз амударё об кашидан канали азим мекобанд. мехоҳанд заминҳои хушкидаи балхро обёрӣ кунанд. тоҷикистонро дар як арзёбии байналмилалӣ дар қатори Туркманистон ва Чину Сурия давлати пӯшида номбар карданд. ин бадтарин баҳои созмони Цивицус монитор аст ки сатҳи озодии бунёдиро дар 197 кишвар месанҷад ба Тоҷикистон аст. дар гузашта ҳукумати Тоҷикистон саркӯбгар дониста шуда буд. бар асоси гузориши Цивицус монитор аз 16 март ки радиои озодӣ онро бознашр кард, саркӯбгариҳои мақомоти Тоҷикистон дар баробари тазоҳургарони осоишта дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба чунин арзёбӣ сабаб шудааст. дар изҳороти созмон гуфтанд, дар Тоҷикистон фазои тарсу ҳарос ҳукмфармост. мардум барои истифода аз ҳуқуқи бунёдии худ, аз ҷумла озодии баёну гирдиҳамоӣ зери ҳамла мемонанд ё зиндонӣ мешаванд. ба иттилои Цивицус монитор ва созмони ҳамкораш IPHA, ҳамкории байналмилалӣ барои ҳуқуқи башар дар пасманзари ҳодисаҳои Бадахшон камаш 20 ҳомии ҳуқуқ ва хабарнигор боздошт ва ба ҷавобгарӣ кашида шуданд. созмон аз вакили мудофиаи Манучеҳр Холиқназаров ва рӯзноманигору фаъоли маданӣ Улфатхони Мамадшоева ёд кардааст. Бриҷит Дюфур, мудири IPHA, гуфтааст, ҳукумат аз онҳо қасос гирифт ва бояд фавран озод кунад. гуфта мешавад, дар ҳоле ки рӯзноманигорону фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ, ҳуқуқшиносони мустақил ва ҳомиёни ҳуқуқи башар бо таҳдид ва таъқиби афзоянда рӯбарӯ ҳастанд, ҷойи барои садоҳои мухолиф дар Тоҷикистон камтар мемонад. дар гузориш ба масъалаи созмонҳои иҷтимоӣ ҳам ишора шуда, ки бо мушкили сабти ном ва таҳдиди басташавӣ рӯбарӯ ҳастанд. дар ин замина баста шудани маркази мустақили ҳуқуқи башарро дар Тоҷикистон мисол оварданд. мақомоти низомии кишварҳои узви созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ ҳеҷ барномаи хосе барои ҳалли мушкилоти марбут ба марзи Тоҷикистону Қирғизистон омода накарданд. ин шарҳи котиботи СПАД баъди маълумоте ки дар расонаҳо мабнӣ бар вуҷуди тарҳе барои коҳиши таниш дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон гузориш шуд, нашр шудааст. дар гузориш гуфта шудааст, ки мақомоти низомии кишварҳои узви СПАД ҳеҷ барномаи хосе барои ҳалли мушкилоти марбут ба марзи Тоҷикистону Қирғизистон омода накарданд. кор дар ин самт байни Душанбеву Бишкек аз тариқи каналҳои дуҷониба идома дорад. дар айни ҳол роҳбарони ҳарду кишвар таъид мекунанд, ки ҳеҷ ҷойгузине барои роҳҳалли сиёсӣ ва дипломатик вуҷуд надорад. дар изҳорот омадааст, дар сурати дархости ҷумҳурии Қирғизистон ва ҷумҳурии Тоҷикистон барои истифода аз потенсиали СПАД, ин дархост тибқи қоидаҳои ҷорӣ дар созмон баррасӣ хоҳад шуд. созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ як созмони низомиест, ки бо роҳбарии Русия таъсис шудааст ва ба он Беларусу Арманистон ва 3 кишвари осимиёнаӣ Қазоқистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон низ шомиланд. қаблан Узбекистону Озарбойҷон низ узви ин созмон буданд, аммо онро тарк карданд. коршиносон мегӯянд, ин созмон асосан ба нафъи Русия кор мекунад ва таъсири камтаре дораду ҳатто дар ихтилофоти байни ҳамдигарии кишварҳои узваш коре аз дасташ сохта нест. ҳамчунин то ҳол ин созмон камтар коре дар ҳифзи манофеи кишварҳои узваш анҷом додааст. дар низои марзии Қирғизистону Тоҷикистон ҷониби Қирғизистон хостори дахолати СПАД шуд, аммо боз ҳам ин созмон хомӯш буд. гуфтанист, тӯли сарҳад байни Тоҷикистон ва Қирғизистон тақрибан 970 километрро ташкил дода, аз 970 километр то имрӯз 460 километри он таъину аломатгузорӣ шудааст. бинобар ин дар қитъаҳои ҷудогонаи марз муноқишаҳо ба амал омада ба хисороти молӣ ва талафоти ҷонӣ боис мегарданд. толибон барои аз амударё об кашидан канали азим мекобанд. ин метавонад боиси камбуди об дар Туркманистон ва Узбекистон шавад. рӯзи 9 март дар вебсайти расмии мулло Абдулғани Бародар Охунд, муовини нахуствазири ҳукумати Толибон, хабаре пайдо шуд, ки ин мансабдор аз шимоли Афғонистон вилояти Балх дидан карда ба рафти сохтмони канали Коштепа шинос шудааст. канали Коштепа як лоиҳаи бузурги ҳукумати Афғонистон аст, ки оғози сохтмони он як сол қабл дар моҳи марти соли 2022 эълон шуда буд. канали Коштепа, ки 285 километр дарозӣ ва 100 метр паҳноӣ дорад, тахминан бо $684 миллион сохта мешавад.
ин канал ба гуфтаи толибон барои обёрии манотиқи хушк ва рушди кишоварзӣ кӯмак мекунад. Об ба ин канал аз амударё гирифта мешавад. Тибқи наворе ки толибон аз сафари Абдулғани бародар ба Балх мунташир карданд, дар сохтмон ҳудуди 300 ширкат ва 6500 коргар кор мекунанд. анҷоми лоиҳа то соли 2028 пешбинӣ шудааст. Дар ҳамин ҳол коршиносон аз он метарсанд, ки лоиҳа метавонад вазъи бе ин ҳам мушкили ҳавзаи обёриро дар минтақа бадтар кунад. пас аз анҷоми он масрафи оби амударё дар Афғонистон метавонад аз 7 то 17 метри мукааб афзоиш ёбад. Ин канал барои Тоҷикистон, ки мисли Афғонистон дар қисми болои амударё ҷойгир аст, мушкили бузург нахоҳад дошт, аммо ба Узбекистону Туркманистон, ки дар поёноб ҳастанд, метавонад то 15% оби обёрии ин ду кишварро кам кунад.